расман муҳориба дар вазни нимёна байни Абубакар Нурмагомедов бо рекорди 73 ва Карлстон Харрис бо рекорди 75 рӯзи 12 март дар турнири UFC Fight Night. Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем ва боварӣ дорем ки навор ба шумо писанд меояд. барои ҳамин навор ҷангвари амрикоӣ Кевин Ли боз бо ташкилоти UFC шаҳрнома баст. оиди ҷи сомонаи машҳур оид ба ММА ESPN хабар дод. хотиррасон мекунем ки чанд муддат пеш шартномаи Кевин Ли бо UFC ба анҷом расида буд ва UFC ба ӯ шартномаи нав надоданд. аммо рӯзҳои истироҳатии гузашта Кевин Ли бо роҳбарони UFC аз он ҷумла бо Дана Вайт вохӯрд ва чӣ гуна ки мебинем ӯ боз бо UFC шартнома баст. худи Кевин Ли ҳамаи ин корҳоро чунин шарҳ дод: ман барои ҳар як сонияи умри худ миннатдорам. алҳамдулиллоҳ, меҳнати устуворона ҳамеша натиҷа медиҳад, навиштааст Ли. ногуфта намонад ки соли гузашта Кевин Ли дини исломро қабул карда мусалмон шуд. акнун Кевин Ли боз карьераи худро дар UFC идома хоҳад дод. чемпиони пешинаи UFC дар ду вазн Генри Сехудо ва топови ҷангвари вазни сабуки UFC Майкл Чендлер дар муҳорибаи Ислам Махаҷев ва Александр Волкановский фикрҳои худро баён карданд. биёен оғоз мекунем аз суханҳои Генри Сехудо. Волкановский ягон кор карда наметавонад. чизе ки гӯштин ба Ислам Махаҷев додааст, зидди ӯ Алекс ягон кор карда наметавонад. ман дар Доғистон қувваозмоӣ кардагиам ва дар он ҷо маро хоксортар карданд. барои муваффақ шудани ман Доғистон дар бисёр корҳо нақши асосиро бозидааст. ислам дар он ҷо таваллуд шудааст. аз он ҷо чемпионҳои ҷаҳон ва чемпионҳои олимпӣ мебароянд. дар он ҷо ҳама намуди гӯштин ҳаст ва ту дар он ҷо метавонӣ ки гӯштини худро боз ҳам хубтар кунӣ, гуфтааст Сехудо. акнун дӯстон гӯш мекунем суханҳои Майкл Чендлерро. якум рақами паунд фор паунд Александр Волкановский зидди дуюм рақами паунд фор паунд Ислам Махачев. муҳориба барои камарбанди вазни сабуки UFC. ман ин муҳорибаро бесаброна интизорам. Волкановский дар ҳама мавқеъ ҷангвари хуб аст, аммо ӯ ба вазни сабук мебарояд. лекин фаромӯш намекунем ки ӯ дар аввал 90 килограмм вазн дошт. вақте ки ӯ ба регби машғул буд, ӯ тақрибан 90 килограмм вазн дошт. аз ҳамин сабаб ӯро ҷангвари ҳақиқии вазни ним сабук гуфта намешавад, чунки ӯ аз 90 килограмм зиёд вазн дошт. ҳатто ман ягон вақт ин қадар вазн надоштам. барои ҳамин фикр накунем ки ин чиз барои ӯ проблема мешавад. ман фикр мекунам ки дар стойка бартарӣ Волкановский зиёдтар аст ва ӯ дар греплинг хеле хатарнок аст. ӯ аз текдаунҳо худро хуб ҳимоя мекунад, аммо аз текдаунҳои Махаҷев ӯ худро ҳимоя карда метавонад ё не, ин чизро танҳо муҳориба нишон медиҳад. оиди прогноз бошад, дар замони мо прогноз додан душвор аст. мо медонем ки Ислам метавонад ки ба он ҷо барояд ва Волкановскийро бо тариқи сабмишн шикаст диҳад, чунки ӯ бақувваттар аст, гӯштини ӯ хубтар аст ва ӯ калонтар аст. аммо ҳамчунин мо медонем ки чӣ гуна Волкановский аз чунин мушкилиҳо хуб баромада метавонад. барои ҳамин ман фикр мекунам ки ин муҳориба бо қарори доваро ба анҷом мерасад ва кадоме ки бозии худро ба кор дарорад, ҳамон шахс дар ин муҳориба ғолиб мешавад, гуфтааст Чендлер. дӯстон, шумо бо суханҳои Майкл Чендлер розӣ ҳастен ё ин ки ба фикри шумо ин муҳориба то қарори доваро намеравад? метавонед фикротонро дар комментария нависен. ҳатман дар канали мо обуна шавен. то бозид хонободу сарбаланд бошен.